Салом дӯстон, ва ман минималка барои пул гирифтан дар сайти профицентра кор кардам ва ҳозир ман вестиратсия кунам. Агар ман пулма гирифта наметавонам, вестиратсия мекунем ва инҷа 50 менависем. Ман 50 рубл кор кардагим, минималкаш 50 рублаи да вебмани. Ва ина ман вебманиро зер мекунам. Ваш рейтинг не позволяет вводить за одну раз. То есть яъне ки ман шумо рейтинги шумо тоғри намегирад ки шумо 50 рубл перевод кунед. Яъне шумо инҷа нависед максимальная сумма выплата в сутки при вашем рейтинге 10 рублей. Ман як суткада ай 10 рубл зиёд гирифта наметавонам. Ва инҷа подробниро зер мекунем ва дар инҷа нависед запрашивайте выплату на каждые 24 часа, максимальный вывод в сутки зависит от вашего рейтинга. Яъне ки дар як сутка як бор мо пул гирифта метавонем ва чанд қадар пул гирифта метавонем и зависит ай рейтинги мо мекунад. Ина ай 10 то 100 балла 50 рубл дар як сутка мегирем ва ҳамхел чанд қадаре ки балл зиёд шид ҳамон қадар пул бисёртар гирифта метавонед дар як сутка. Ва чӣ хел ҳамин рейтингмона мо бояд баланд кунем. Барои ин заработро зер мекунем ва инҷа мой рейтинг нависдагиай инда зер мекунем ва инҷа гуфтагиай ки ном, фамилия, дата рождения менависӣ, 5 балл кор мекунӣ. Ягон каса регистратсия мекунад ба ссилкаи шумо 2 балл кор мекунӣ. Ёки пул мегузаронед айшотон дар баланси рекламатон ва ай 10 рубл 1 балл кор мекунед ва ҳамхел инҷа нависаги ҳамиёро мехонед ва ҳамхел баллотон зиёд шидан мегирад. Ва ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.